Ина бародаро, ҳамаи ҳамин бародарои тоҷик, ай Тоҷикистон. Ҳамаш. Ина. Ҳамаи ҳамин ай Тоҷикистонам. Ина Ҷаҳонгир. Ҷои акай тоҷ. Ина ҳамаш бачаҳои совхоз ҳамаста. Ҳаштум ряд ҳаштум одам буда. Бахайр, инҷа се акав додарай, ҳар сешай Конибодом будиям. Якташ хича якуми март дор кашидагӣ будай, яктаи дигар ҳамин 1 апрел будай. Акаш шӯхӣ ба шӯхӣ дар дилаш як муш задай, ҷо ба ҷо ғелдай мурдай. Ана бо уша свет задай мурдай. Мехе бародаро, ина фикр кунед, ина Ҷаҳонгир дар ҳаққи ҳамаи ҳамиё дуогӯ бошад. Ҳамиё ҳамаш ай Тоҷикистонанд. Ай Норак ҳам ҳастай, ай Ленинобод ҳам ҳастай, ай Ваҳдат ҳам ҳастай, ай ҳама ҷо. Ин ҳами апара гуфтан, ҳами апара гуфтан Москва бурдан, бо гардондан овардан. Ҳо, 63 Қосимова. Дар ҳақиқатан нигоҳ, ҳамаш ҳамин 2020 тай. Ҳамин дурун шонда якта Озарбойҷон будая, дигар ҳамаш ай Тоҷикистон ай. 2018 то 2019. Дар ҳақшон дуогӯ бошен. Ҷаҳонгир